салому алейкум дӯстони азиз, рӯзотон ба хайр, шодӣ боша. Хуш омадед канали мо Данғара Сити. Имрӯз 8 июн соли 2025, ноҳияи Данғара, яъни деҳаи Стамбул, яъни Баракиёда. Инами совхози як и парашта саргазон мубайинда инами хона фурӯшияи Баракиёда 139,000 гуфтестай. номрои соҳибша занг бизанен, чақчақ кинен, бо арзон мешава. ҳолати хонара дидесен чи ҳолата чор дар хонаи шикатур кардагия полни ремонт буд шидагия. Раҳ ҳастай мега, болода об ҳастай, свет ҳастай, дакми дора мега. Занг бизанен, дидесен бачо. ин ҳами хона. об омадагия дарахта дидесен агората. дар дереза надора, шикатур кардагия патологиш неста. чор дар хонаи ҳамаш ҳам хели шикатур кардагия бачо. толками калдор шикатур кардаги неста. ина десен, ина шикатур кардагия полни беруншам шикатурай шифир қати маҳкам кардагия шикатурай бачо. рахшама нишон буту. рахша дидесен мошин миёина, мошин фундай қати омадем, рах конкретн раҳай. усу қати мерен, тарафи саргазон мерен, усу мерен совхози як. инам пеши кашарда ки будонагар, ина болода кашарай. номрои соҳибша дар рӯи экран мемонам, занг бизанам, успет кинен, хели нарх неста, 139,000. занг бизанем, успет кинен бачо. ина бачо десен, ин ҳами хона. раҳа дидесен бачо. 139, занг бизанен, хели участка. хона 139 вообще арзон ай, занг бизанем, успет кинен.